Президент Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 22 март қарори ҳукумат таҳти рақами 83 бо номи дар бораи гузаронидани иммунизатсия бар зидди бемории сироятии COVID-19 дар Ҷумҳурии Тоҷикистонро имзо кард. Бар асоси он аз 22 март дар Тоҷикистон расман маъракаи ваксиназанӣ ба зидди бемории коронавирус шурӯъ мешавад. дар марҳалаҳои аввал бояд гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ ваксина зада шаванд. Тоҷикистон тибқи як барномаи Созмони ҷаҳонии тандурустӣ ки ҳадафаш таъмини одилонаи тамоми кишварҳо ба давои зидди коронавирус аст, бояд тақрибан 2 миллион ваксина ба зидди коронавирус бигирад. аввалин бастаҳои ин ваксинаҳо ки сохтаи ширкати дорусозии AstraZeneca мебошанд, аллакай ба Тоҷикистон расонда шудаанд. оғози расмии маъракаи ваксиназанӣ ба зидди коронавирус дар Тоҷикистон дар ҳолест ки бино ба иддаои мақомоти расмии ин кишвар аз оғози соли нав дар ҷумҳурӣ ягон мавриди нави гирифторӣ ба коронавирус ва ё вафот аз он сабт нашудааст. ҷамъи гирифторони коронавирус дар кишварро мақомот расман 13 000 ва шумораи фафтидагон аз ин вирусро ҳамагӣ 90 нафар баршумурданд. вале бисёриҳо ба ин омори вазорати тандурустӣ бо чашми шубҳа нигоҳ мекунанд.